ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯз аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, хушомадед ба YouTube канали мо. якумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пешина Калхозобод, тарафҳои Савхози Вахш, Красная Гора мегӯянд. дӯстон, дар хонаи яъне ки барак дохтагӣ ҳастай. масоҳати заминаш 7 сотиқ заминай. нархи хонара дӯстони азиз 100 000 сомон мегӯяд, яъне ки шикатур кардагӣ ҳастай. марҳамат, хонаи барак бо нархи 100 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз гуфтагӣ ки муомила дорад бародаро. рақамҳо барои тамос 931 13 7071. марҳамат, касоне ки дӯстони азиз аз Калхозобод бо нархи арзон хонахар бошед, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне ки номи пешинаш Кӯйбеш буд. 5 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 5 сотиқ заминай. оғили деэтажа дорад. гуфтагӣ кӯхунӣ, бания, ошхона дорад. дӯстони азиз, дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ гуфтагӣ ва деҳаша гуфтагӣ нест дар кадом деҳай. касоне ки агар маъқулшон шуда бошад, нархша 150 000 сомонӣ мегӯяд. боз гуфтагӣ камтараки дигар боз савдо мешавад. 50 000 сомон, яъне ки 1200 сомон. номерош мондагӣ 931 22 38 низа. марҳамат, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, аз куҷои хона ё ки замин дар кор бошад, ҳатман дар комментария бинависен. подписатсия кунед, интизор шавед, ҳаракат мекунем. мисол аз Душанбе мефорад, аз Қурғантипа, аз куҷое ки дар кор бошад, дӯстони азиз, дар комментария бинависен, ҳаракат мекунем. ба шуморо ёфта пешниҳоди шумо мегардонем. ҳатман подписатсия кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, тарафҳои Ғози Малик. гуфтагиай 3 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 8 сотиқ замина. оби суен мушкилӣ нест. документҳои хона ҳамаш 100% дарахтҳои мевадиҳанда гуфтагӣ дорад. нархша 320 000 сомон мегӯяд. ҳоҷатхона, кӯхунӣ, бания, алоқхона, яъне ки ҳамаи чӣ гуфтагӣ дӯстон дорад. рақамҳои соҳибхона 917 33 44 97. марҳамат, дӯстони азиз, касоне ки дар комментария аз ноҳияи Хуросон гуфтагӣ бидед, марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, пешина Ҷиликӯл. дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. дӯстони азиз, соҳиби хона гуфтагӣ ки гирди атрофи хона маҳкамай. документош ҳамаш 100%, ва даромадгоҳӣ, яъне ки дар даромадгоҳи ноҳияи Дӯстида қарор дорад ҳамин хона, пеш аз мости ноҳияи Дӯстӣ. дӯстони азиз, ҳамин хел яъне ки қайд кардагӣ ҳастай. нархаш 170 000 сомонӣ. нашоди оби светаш ҳечи гуфтагӣ нестай. гирди атрофаш полни маҳкам кардагай. рақамҳо барои тамос 35 29 88 00.
дӯстони азиз, акаи Қиёмиддин бародармон яъне ки дар комментар бисёр менавист ки аз ноҳияи дӯстӣ ба навор бигӣ. Марҳамат Шербачо, ноҳияи дӯстӣ, Ҷиликӯл, яъне ки пешнаи Ҷиликӯл, дар хона 8 содиқ заминай. муроҷиат кунед. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Муъминобод хона гуфтагӣ буд, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, кӯчаи Али Раҳим, 4 дар хона ва 8 содиқ заминай. Банияи дарунӣ дорад гуфтагӣ дӯстони азиз, веранд дорад ва хона коробка мебошад, шкатур кардагӣ ҳастай, трезаи берун часпондагӣ ҳастай, нарша 139 000 сомон мега. Боз гуфтагӣ ки савдо мешавад, сарошнодагӣ фурӯшиай. рақамҳо барои тамос 30 04 43 35 дӯстон, яъне ки ватсапам дорад, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, маҳаллаи Гургон. гуфтаги дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ремонтоша айсари нав кардастем. 3 дар хона, кухни, бания, ҳоҷатхона даронӣ мебошад. 2 хонааш 3/5 ҳастай, кухни, спалная 3/4 гуфтагиай. полности подключ ремонт мешавад гуфтаги бородоро. гирди атрофи хона маҳкам, 4 дар хона, 3 содиқ заминай, нархаш 350 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз камтар дига савдо дорад. марҳамат дар номери 50 дӯстон дар тамос шавед. Шербачо боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Дар паноҳи худо бошед. Худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. Хайр то видеои оянда.